дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳаводорони ҳамешагии барномаи сайёҳии варзишӣ. инак чун ҳамешагӣ мо гурӯҳи эҷодии барнома кӯшиш намудем ки дар рафти яке аз беҳтарин хатсайрҳои сайёҳати варзишӣ иштирок намуда барои шумо барномаи хуби фароғативу маълумотиро дар бораи яке аз маконҳои сайёҳии диёр таҳия намуда пешниҳод кунем. ҳамин тавр пас аз ҷамъ шудани сайёҳони дохиливу хориҷӣ мо аз маркази шаҳри душанбе роҳ ҷониби шаҳри турсунзода гирифтем. ба шаҳри турсунзода расида мо дар ин ҷо ба тарафи рост гашта минбаъд роҳи худро дар ҳудуди деҳаҳои минтақаи Ширкент идома додем. минтақаи назаррабое ки ҳоло нақлиёти мо он ҷо қарор гирифта буд таваҷҷӯҳи сайёҳонро зуд ба худ ҷалб намуд. кӯҳҳои атроф бо дарёи хурӯшони аз канор мегузашта ва хонаҳои деҳи аз дур тобанда табиати ин ҷойро ҷолибу диданӣ намуда буд ва сайёҳон дар ҳар як кунҷу канори ин макон аксбардорӣ мекарданд. таваҷҷӯҳи моро ин ҷо ана ин ду ҷонвари ба ҳам дӯсту рафиқ ҷалб намуд ки дар хӯрдани хӯрок низ созиш карда хӯроки ба онҳо додаи сайёҳонро бо иштиҳо мехӯрданд. роҳбалад ба сайёҳон дастурҳои зарурӣ дод ва мо ҳар кадом асодастҳои сайёҳӣ гирифтем. ҳар як нафар бо таби болида ва рӯҳияи пур аз ҳаяҷон ба омодагии худ машғул буд. бинандагони азиз, инак пас аз тай намудани наздики 100 километр роҳ аз шаҳри душанбе мо расидем ба боғи таърихи табиии Ширкент. ҳудуди он беш аз 3000 гектарро ташкил медиҳад. ҳамроҳи мо дар ин саёҳат як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳастанд. барномаи мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур таҳия мегардад. моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. аз ин ҷо сайёҳати пиёдагардии мо оғоз меёбад. меравем. роҳи пешомада пур аз шавқу ҳаяҷон ва имкониятҳои навбанав аст. омезиши варзиш, сайёҳат ва шиносоӣ бо табиати нотакрор. сайёҳати мо аз роҳ паймудан қад-қади дарёи мусаффои Ширкент оғоз ёфт. ҳаво софу беғубор буд ва садои оби дарё ба гӯшҳо мисли навои рӯҳнавоз мерасид. ҳангоми ҳаракат вақте ки ба тарафи рост гашта ба самти дараи овозадори Ширкент роҳ пеш гирифтем, манзараҳои аз дур намоён шуда хеле махсус ва боҳашаматанд ки гувоҳи минтақаи хос будани боғи таърихию табиии Ширкент аст. роҳи мо ба тарафи Ширкент ҳар қадар ки пеш мерафт ҳамон қадар нишебтару баландтар мегардид. аз фарқи хатсайрҳои дигари сайёҳӣ мо қарор додем ки дар ибтидо як акси хотиравии гурӯҳӣ гирем. ин тасмим моро боз ҳам муттаҳидтар кард ва ба рӯҳияи сафар ҳусни тоза бахшид. дараи Ширкент бо гӯшаҳои таърихӣ ва табиии худ як осорхонаи кушоди табиат аст. баъди чанде пайроҳа боз ҳам ба тарафи ростоб хӯрда моро ба дохили дара роҳнамоӣ мекард. аз ин ҷо сайёҳон бо завқ ба аксбардорӣ шурӯъ карданд. дараи Ширкент бо манзараҳои нотакрори худ ки ҳар як гӯшааш саргузашти хоси таърихӣ дорад ҳамаро мафтун сохт. шохҳои дарахтон бо баргҳои зарду сурх пӯшида шуда буданд. ин манзараи тирамоҳӣ воқеан мисли як расми зинда ба назар мерасид. ҳангоми роҳ рафтан роҳбалад ногаҳон таваҷҷӯҳи моро ба санги аҷоибе ки аз дур ба шакли ғайриоддии худ намоён мешуд ҷалб намуд. вай моро ба наздаш даъват карда дар бораи таърихи ин санги аҷоиб чунин маълумот дод. Так, видно, да, вам вот этот камень видно? Да. Короче, смотрите, это 200 миллионов лет назад на территории современного Таджикистана 200 миллион сол пеш дар ҳудуди Тоҷикистони имрӯза баҳр ва ё уқёнуси ҷаҳонӣ вуҷуд дошт. ин санд дар соҳил будааст ва ҳоло тавре мебинем пас аз рафтани об мавҷҳояш давоми миллионҳо сол ба санд табдил ёфта ҳифз шудаанд. дар ин миён дар ҷараёни ҳаракати қишрҳои замин бо хок пӯшида шуда баъди ҳаракатҳои дигари геологӣ боз ин санг кушода мешавад. хулоса ин санг таърихи 200 миллион сола дорад. 200 миллионов историй, 200 миллионов лет назад.
дар дунё ҷойҳое ҳастанд ки онҳоро на танҳо табиат бо диққат офаридааст, балки таърих бо ғамхории хос барои мо нигоҳ доштааст. ҳамин тавр мо дар миёни сангҳои аҷоиб, кӯҳҳои сарбаланд ва дарахтони қадимаи ин мавзеъ гӯё ба давраҳои пеш аз мавҷудияти инсон баргашта будем. Роҳбалад бо эҳсоси баланд ҳар як сангро нишон дода каме дар бораи таърихи ташаккулёбиаш нақл мекард ва роҳи худро идома медод. дар ин ҷо бошад вай ба мо ин сангро нишон дода ба таърихи миллионсола доштани он ишора кард ки аз ин боқимондаҳои сангшудаи ҷонварони обӣ гувоҳ буданд. таъҷубовар буд ки чӣ гуна табиат ин қадар бодиққат ва эҳтиёткорона осори гаронбаҳои худро нигоҳ доштааст. ин ҷо табиат ба инсон эҳсоси хурдӣ ва аз як тараф масъулият барои нигоҳдории ин ганҷро ёдрас мекард. воқеан ҳам чунин маконҳо на танҳо ҳамчун осорхонаи табиӣ, балки ҳамчун ифодагари ташаккулёбии таърихи ҳаёт низ хизмат мекунанд. ҳар як санг, ҳар як ҷонвари сангшуда ва ҳатто хок гувоҳи як давраест ки мо ҳанӯз онро комилан наомӯхтаем. бинандагони азиз, яке аз намуди саёҳатҳое ки мо дар ҳар як хатсайри сайёҳии варзиши мо бо он машғул мешавем, ин албатта роҳгардии шимолӣ аст ки назар ба пиёдагардии оддӣ, ин намуди пиёдагардӣ, дар ин намуди пиёдагардӣ наздики 80-90% мушакҳои бадан ба кор медароянд ва нафароне ки аз вазни гарон азият мекашанд метавонанд ки ба ин намуди варзиш машғул шаванд, зеро манфиати ин намуди варзиши роҳгардии шимолӣ ба саломатӣ боз ҳам зиёдтару дучандар аст назар ба роҳгардии оддӣ. хуб, моро ҳамроҳ бошед. роҳи мо ба боғи таърихи табиии Ширкент ба дидани изи пои динозаврҳо идома дорад. боғи таърихию табиии Ширкен яке аз гӯшаҳои афсонавӣ ва камназари Тоҷикистон аст ки ҳамеша бо ҷазобияти нотакрор ва таърихи амиқаш сайёҳонро мафтун мекунад. манзараҳои Ширкен ки дар ҳар қадам инсонро ба ҳайрат меоварад, на танҳо бо зебоии табиӣ, балки бо таърихи аҷоиби худ низ дилрабоянд. ин сафар барои мо на танҳо як имкони шиносоӣ бо ин минтақаи беназир буд, балки роҳи беҳтарин барои болидароҳӣ ва истироҳат аз чебу фарози зиндагии рӯзмарра гардид. дар ин ҷо мо ғораҳои кӯҳиро дидем ки дар домони сабзи кӯҳӣ хеле зиёд рӯида буданд. дар ин макон тавре ба мушоҳида расид, дарахтони санҷид, хуҷ, туғ ва арча хеле зиёд ҳастанд. ин минтақа тавре гуфтем махсусан бо осори таърихии худ хеле маъруф аст. масалан изи пои динозаврҳо ки то ба имрӯз боқӣ монданд дар ин макон ба таври мӯъҷизанок маҳфуз шуданд. тамоми ин осор моро ба дунёи миллионҳо сол пеш ба давраи зиндагии динозаврҳо хоҳад бурд. ин изҳо гувоҳи онанд ки Ширкен дар гузашта як макони мувофиқ барои зиндагии ҷонварони баҳрӣ ва инчунин динозаврҳо буда, имрӯз ҳамчун ёдгории пурарзиш муҳофизат мешавад. Сегодня мы находимся в красивом местечке Ширкент, это запад Таджикистана. мо имрӯз дар макони хеле зебои бо номи Ширкен қарор дорем. ин дар ғарби Тоҷикистон ҷойгир аст. ин ҷо бисёр ҳам манзараҳои зебо дорад. як махсусияти хоси ин минтақа дар он аст ки дар ин ҷо зиёда аз 300 адад изи пои динозаврҳоро дидан мумкин аст. ин динозаврҳоро дар илм ширкентозавр ном мебаранд ки дарозии панҷаи пойҳояш то 6 сантиметр ҳастанд. тавре гуфтем 200 миллион сол пеш дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон баҳр ва ё уқёнус вуҷуд доштааст ки дар соҳили он динозаврҳо зиндагӣ мекарданд.
изи пои динозаврҳо дар соҳили нам нақш мебанданд ва пас аз миллионҳо соле ки об аз байн мераваду дар натиҷаи ба ҳам бархӯрдани қишрҳои замин кӯҳҳо ба вуҷуд меоянд, ин изҳо ба саму бадал гашта чанд муддат зери хок мемонанд. ниҳоят соли 1984 хок аз болои сан ба поён мекӯчад ва ин изҳо намоён мешаванд. Оползень сошел, и обнажилась вот эта чистая скала. дар ҳар қадам манзараҳо гуногун буданд. кӯҳҳои сар ба фалак кашида, чаманҳои сарсабз ва дашту доманакӯҳҳои арчазор. дар қисмати дигар бошад дарахтон бо баргҳои зарду сурх гашта. кӯҳҳои сангини ширкен ки қабат ба қабат давоми миллионҳо сол ташаккул ёфтанд, ба ин макон як нав ҷолибияти хоса мебахшанд. дар ин баландӣ ҳамроҳонамон каме истироҳат намуда дар пасманзари зебои табиат аксҳои хотиравӣ гирифтанд. роҳи мо минбаъд боз ҳам нишебтар шуда ба боло мерафт ва ин маротиба мо аз миёни сангҳо гузашта ба қуллаи нисбатан баландтар расидем ки ҳамоно аз ин ҷо манзараҳои атроф ва дараи ширкен басохуб намоён мешуданд. дар навбати дигар роҳи мо аз миёни ин чанораҳои бузург мегузашт ки дар миёни табиати сабзпӯш бо баргҳои зарду сурхи худ ҷолибияти сайёҳатро зиёд мегардонданд. роҳ рафтан аз болои тӯдаи баргҳо ки заминро ҳатто дидан наметавонеду садои ороми табиат бо садои хишири хазон ҳамоҳанг мегардад, шуморо дубора ба худ хоҳад овард ки табиатро ба таври мукаммал эҳсос намоед. ҳамроҳонамон аз дидани ҳар як манзараи навбатӣ барои идомаи сайёҳат шавқманд шуда, боз ҳам барои дидану ҳаловат бурдан аз гӯшаҳои дигари табиати ин ҷо ҳамеша ба пеш мерафтанд. ҳар қадар ки мо ба охири дара наздиктар мешудем, ҳамон қадар бештар аз миёни талу теппаҳои сабзпӯш мегузаштем. ҳарчанд охири фасли тирамоҳ ҳам бошад, аммо тавре мушоҳида мешавад, қисми зиёди дара ҳамоно то ба ҳол сабзпӯш мондааст. аз ин ҷо ниҳоят кӯҳи шахии ширкен ки маҳз болои он изипои динозаврҳо дида мешавад, аз дур намоён шуд. ин макон дар баландӣ зиёда аз 1600 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. моро акнун зарур аст тахминан боз 1 километри дигар роҳ равем то ба он шах бирасем. дар ҳоли расидан аз нишебӣ фаромада ба поёни ин кӯҳи шахӣ расидем ки баромадан ба он ва дидани изи динозаврҳо на ба ҳар кас муяссар мешавад. барои ҳамин бояд дар чунин хатсайри сайёҳӣ нафароне иштирок намоянд ки аз зиёд роҳ рафтан дар роҳи нишебу баланди кӯҳҳо наҳаросанд. бинандагони азиз, инак пас аз тай намудани наздики 8 километр роҳ аз он ҷое ки мошинро мондагӣ будем, бо роҳҳои нохамвори кӯҳӣ ниҳоят расидем ба нуқтаи асосии ҳадафи имрӯзаи барномаи сайёҳии варзишӣ ки ҷой дорад дар ана ҳамин нишебии кӯҳ ки мувофиқи муайян кардан ва таҳқиқотҳои бостоншиносон ин ҷо бештар аз 5 миллион сол қабл динозаврҳои ҳақиқӣ зиндагӣ мекарданд ки мо то ба имрӯз ана ҳамин гуна изи пои онҳоро дар ана ҳамин нишебии кӯҳ дида метавонем. хуб, сайёҳати мо бо ин ба охир намерасад. каме мо ин ҷо тамошо мекунем, расмҳо мегирем ҳамроҳи сайёҳон, каме истироҳат мекунем ва пас он бармегардем боз ба шаҳри Душанбе. пас аз якчанд аксу навор гирифтани ҳамроҳон, мо дар поёни шах барои истироҳат макони ором ва мувофиқро интихоб намудем. поёни шах бо замини сабзазору дарахтон макони беҳтарин барои оромиш ва бароҳатии сайёҳон буд. дар иҳотаи ин манзараи табиат мо хӯроки нисфрӯзӣ тановул кардем ва пас он
ҳамроҳ бо сайёҳон ҳамсӯҳбат шуда дар бораи чӣ таъссурот бардоштанашон аз ҷараёни сайёҳати имрӯза пурсон шудем. номи ман Рейка. ман аз ҷопон омадам. дар донишгоҳи байналмилалии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода ба ҳайси омӯзгор кор мекунам. 6 моҳ мешавад, ки дар Тоҷикистон ҳастам. кори омӯзгориам дар ин ҷо бароям писанд аст ва боз 1 соли дигар ин ҷо мемонам. Тоҷикистон хеле кишвари зебо ва кӯҳсор аст. дар ин рӯз ман ба сайёҳати пиёдагардӣ ба боғи Ширкент омадам. сайёҳат дар ин ҷо ва манзараҳои ин макон бароям хеле писанд аст. ба ҳамаи сайёҳон омадан ба ин ҷойро тавсия медиҳам. The scenery is very beautiful and you can enjoy fresh air. I love this place. барои афзудани таъсири сайёҳат ва барангехтани ҳаяҷону ҷозиба яке аз роҳбаладон бо либоси динозавр ногаҳон ба назди мо омад, ки барои ҳамаи меҳмонон ва сайёҳон ҳаяҷонбахш ва фаромӯшнашаванда гардид. сайёҳон канори ин динозаври меҳмондӯст аксҳои хотиравӣ гирифтанд. ҷавонтарин ҳамроҳамон, ки маротибаи аввал ба ин ҷо омада буд, бо ҳаяҷон ва шавқ ба мо таассуроти хешро дар бораи ин сайёҳат баён кард. Я пришел с компанией Амир Тур на поход в Ширкент, чтобы посмотреть на... мо имрӯз ҳамроҳи гурӯҳи сайёҳон ба сайёҳати Ширкен омадем, то изи пои динозаврҳоро бубинем, ки ҳоло дар паси ман қарор доранд. макон бисёр ҳам зебову рангоранг аст. омадан то ба ин ҷо каме душвор аст, аммо ин барои дидан арзанда буд. ҳарчанд то ба макони ҷойгиршавии изи динозаврҳо расед ҳам ба шумо боз зарур аст, ки ба болои ана ин шах бароед. ман маротибаи дуюм аст, ки дар чунин хатсайрҳои сайёҳӣ иштирок мекунам ва ба ман дидани манзараҳои зебои Тоҷикистон хеле писанд аст. ба дигарон ҳам тавсия медиҳам, ки ба тамошои манзараҳои кӯҳии Тоҷикистон биёянд. Я бы порекомендовал бы другим людям, чтобы они сюда пришли. Ширкент воқеан як ганҷи бебаҳоест, ки ҳар як шахс бояд онро ҳадди ақал як маротиба ҳам бошад тамошо кунад, то таърихи бузург ва зебоии аслии табиати Тоҷикистонро эҳсос намояд. ҳамин тавр пас аз чанде истироҳату мубодилаи таассуроти ҳамдигар лавозимотҳоро ҷамъ карда ба ҷуздонҳо гирифтем ва барои покиза нигоҳ доштани табиат партобҳоямонро ғун намудем. Дорога сюда сегодня заняла где-то около... тай кардани роҳ то ба ин ҷо наздики 3 соатро ташкил дод. роҳ на чандон душвор аст ва дар ин масир хеле манзараҳои зеборо дидан мумкин мебошад. ба Тоҷикистон солҳои охир сайёҳони зиёде аз хориҷи кишвар меоянд. Тоҷикистон бисёр мамлакати зебо аст. онҳое ки маротибаи аввал ба ватани мо меоянд, аз дидани табиати рангоранг ва одамони меҳмондӯсташ ба ҳайрат меафтанд. меҳани мо офтобист ва барои ҳамин ҳам ҳоло ҳарчанд охири моҳи ноябр ҳам бошад, на чандон хунук аст. барои ҳамин ҳам мо хатсайри аз паси изи паи динозаврҳоро дар фасли тирамоҳ пешниҳоди сайёҳон мекунем, зеро дар фасли тобистон ин ҷо хеле гарм аст ва роҳ гаштан душвортар мегардад. инчунин дар фасли баҳор ҳам ба ин ҷо омадан мумкин аст. табиаташ ҳам дар ин фаслҳо зебост. ҳамин тавр сайёҳатамон дар боғи таърихию табиии Ширкен, ки хазинаи нотакрор ва таърихи бузурги табиатро ба намоиш мегузорад, бо бардошти таассуроти фаромӯшнашаванда ба поён расид. биандагони азиз, умедворем, ки аз ҷараёни сафари мо ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба боғи таърихию табиии Ширкен, ки дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватанӣ Амиртур роҳандозӣ гардид, таассуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатӣ барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.